салом алейкум ҳамдиёрони азиз, аъзои гурӯҳи ангур ва боғ. имрӯз 2 ноябри соли 2024 шаби шанбе ба якшанбе пагоҳ худо хоҳад озмуни анор мешавад ва анори беҳтаринро мо дар тоҷикистон бояд ёфта аз он ниҳол бисёр карда ба халқ дастрас кунем ки то халқ анори беҳтаринро хӯрок истеъмол кунад. ҳозир ман ба шумо нишон медиҳам дарбораи ва нақл мекунам дарбораи ана ҳамин мавиз ки аз ангури алвика ин селексияи украина мебошад. ба шумо як навор нишон диҳам ва гӯям ки ин чӣ хел мавиз мебошад. ман ҳаминро охир мо ҳамин ангурро нодида гирифтем, да назармон нагирифт. ҳамин сол ман гирифта гуфтам як овезон кунам. ҳамамон аватар гуфтему дигар гуфтему задем. ман гирифта овезон кардам, иро хушк шуд ҳамин хел. яъне ки оддӣ яъне оби ҷӯш задагӣ, на як сода кардагӣ, на як намак задагӣ, ҳичи. ва дар натиҷаи ин озмоиш санҷиш чиро ба даст овардам ва ҳаминро мехоҳам ба шумо тавсия диҳам. озмоиши ман барои шумо аст. ҳар як коре ки ман мекунам барои шумо аст. ҳамдиёрони азиз, ҳамин ангур чунон мавизи шудааст ки дар бозор ин хел мавиз нест. биед ман дар чиликамона мана бинед чӣ қадар шудааст. болои жадвал монам мана аз 4 сантиметрам гузашт. дидед? аз 4 сантиметр гузашт. 4.5 қарибӣ. ин хел мавиз дар бозор қариб ки нест. ман як мартиба тобистон барои Турсия гирифта будам 190 сомонӣ. ин хел ба мазза, ин хел пур аз гӯштӣ. барои вай ман чӣ гуфтани ҳастам? боғи мавизӣ кунед. ман ба шумо ҳамина қаламчашро ҳамин зимистон ба касе дар кор аст туҳфа мекунам ройгон бепул барои дастгирии шумо. аз ин боғ кунед, ангурашро нафурӯшед, мавиз кунед, таги пул мемонед. фақат дона дорад, ягона гуноҳаш ки дона дорад, хай мавизро донаашро мегиранд ва ин мавизи шумо як лухт аз 100 сомонӣ кам намеравад. ҳозир мавизи ангури мерседес аст, мерс меган ку победа ва нимин мебурояд, нимин ва бо маззашро гӯед. ин ширинида тамоман ҳамаи ангуриҳои гузашт мавизаш. вақте пухти ангури ба мазза аст. хана бинед худатон чӣ қадар ин калон аст. ана бинед акун ҳамдиёрони азиз, чӣ хел деҳқонҳои Самарқанд пухта ҳастанд, доно ҳастанд, коргар ҳастанд, пурҳунар ҳастанд. омада ҳамин ангураша чашида хӯрда. акаи номадқул гуфт ки баҳор ҳамин ангурата ҳама савзаша ман харида мебарам $1 қатӣ. савзаша аллакай савдо кардагиам 38 зимистон ман мебурам. моҳи феврал 38 савдо накардем. туҳфа ба кадоме ки хоҳад. алвика ангураш ана ҳам қатаре мешавад. болои ҳаминро пур мекунад, болои бугинро ғафс мешавад ҳамқадар. хай ман бо дига чӣ таъриф кунам. бепул ман қаламчашро метиҳам, ниҳолашро надорам. ман худо хоҳад соҳиби пармек шавам, соҳиби гармхона шавам. ҳама инро зиёд мекунам, нархашро бениҳоят арзон мекунам ки халқро дастрас шавад. ҳамдиёрони азиз, барои дастгириятон, барои озмуни пагоҳ дастгириятон якҷон ташаккур. аллакай тахминан як 4000 сомон зиёд ҷамъ шуд. пагоҳ мо приз ва пул метиҳем одаме ки ин озмунро мебурад, анорпарвари беҳтаринро як 3 та 4 5 та приз мекунем. ана ҳамдиёрони азиз, ангури алвика қаламчашро аз ман ройгон ҳамин зимистон гиред. якта дута ман ба шумо туҳфа мекунам, барое ки як дарахт дорам, бисёр надорам. ана ҳамдиёрони азиз, ин буд як тавсияи ман барои шумо ки боғ кунед, пулдор шавед. дар паноҳи худо бошед.